салом алайкум бародари азиз. дар шумо як моҳи рамазон иншоалло фақат пай дар пай аксия мемонем. Ай шумо як дастгирӣ фақат подписка ва лайка меҷиқем бародаро. чанқа бисёр шид лайк, чанқа подписчик бисёр шид, ҳамуқа аксияра бисёр мезанем иншоалло. ҳозираш да сар дода гейм Tecno Spark Go 64 гигабайт 120 ГГц частота обновления экранаш каси мефаҳмад телефона. то 5000 мАч батарея, ҷои зарядкаш Type-C, динамикаш ҳам ай боло ҳам ай поёна бародаро. ана каси телефон фаҳмай медонад ки ҳамин телефон ба ҳамин нарха конкретно меарзад бародаро. барош ки ҳам коркуниш зурай, частота обновленияш 120 ГГц, ҳам дизайнаш хубай, ҳам багати хушрӯ метавон, ҳам коркунишам зурай бародари азиз. телефоно ай телефоно бисёр нест, я 50 дона бисёр нест. ана бо мебиёрем. нигоҳ кунед бародар, нархша аҳамият дода боша, каси аҳамият додага. нархи пештараш буд 7500, кардем 6990 ва якта наушники дигар падарка карда мешавад. як наушники беспроводнои нами качествои беҳтарини ки ман худум лично истифода мебарам ва ҷавоб метим барои качествоаш. ки чӣ саволе дора бародари азиз, нами номеро занг мезанем. авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас. худо нигаҳбон, саломат боша барори кор.